бинандагони азизу арҷуманд салом. меъёрҳои қонун дар танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ нақши калидӣ дошта қонуншиканӣ бахусус кирдори ба ҷомеа хавфнок ҷинояту ҷинояткории осоиштагиро халалдор сохта ба мардум танҳо нороҳатӣ меорад. чанд ҳодисаи ҷиноятиро ки кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар ҳафтаи охир ошкор намуданд ба шумо манзур менамоем. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллузода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барномаи имрӯза. келини хонадон 40 000 сомониро тасарруф кард. аз хонаи хусовшдаманам сумҳое ки барои рӯзгор истифода мебурдам гирифтам. қотили ҷавондухтарон ҷазои як умра гирифт. мусодираи зиёда аз 40 000 маводҳои тарфгарӣ. ин ва дигар хабару гузоришҳои ҷиноятӣ дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ. мурофиаи судии қотилони 2 нафар ҷавондухтар ки аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт боздошт гардида буданд ҳафтаи сипаришуда дар толори суди шаҳри душанбе ба анҷом расид. ҳамкоронамон аз рафти мурофиаи судӣ гузориш омода карданд. ҳафтаи сипаришуда дар бинои суди шаҳри душанбе муҳокимаи ниҳоии парвандаи ҷиноятии маҳкумшавандагон Сафаров Дониёр Каримович ва ҳаммаслаки ӯ Раупов Саъдулло Абдуллоевич солҳои таваллудашон 1992 истиқоматкунандагони шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯчаи Деҳнаваки боло ки барои содир намудани ҷинояти одамкушии гунаҳкор дониста мешуданд ба итмом расида суд нисбаташон ҳукмҳои дахлдорро содир намуд. чуноне қаблан иттилоъ дода будем аз ҷониби гурӯҳи оперативи тафтишотӣ ки аз ҳисоби кормандони прокуратураи ноҳияи Сино ва милитсияи пойтахт созмон дода шуда буд, ду ҳолати қасдан аз ҳаёт маҳрум сохтани шахсони қаблан бедарак ғайбзада муайян гардида Сафаров Дониёр ва Раупов Саъдулло ҳамчун гумонбар дастгир карда шуда буданд. дар ҷараёни тафтишот муайян карда шуд ки гумонбаршаванда Сафаров Дониёр бо марҳум Ҳайдарова Замирамоҳ соли таваллудаш 1991 сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Алишер Навоӣ ки аз моҳи январи соли 2018 инҷониб ҳамчун шахси бедарак ғайбзада дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дошт, муддати тӯлонӣ шиносоӣ ва робита дошта дар заминаи нофаҳмӣ ва рашк пайваста ӯро мавриди латукӯб қарор дода бо рафиқаш Раупов Саъдулло нақшаи қасдан аз ҳаёт маҳрум сохтани номбурдаро тағризӣ карданд. аз ҷумла моҳи январи соли 2018 баъд аз мавриди латукӯб қарор додан ҷавондухтарро дар бағоҷи автомашинаи Сафаров Дониёр ҷойгир ва бо мақсади амалӣ намудани нияти нопоку ҷиноятии худ ба теппаҳои деҳаи Харангони ноҳияи Варзо бурда бо як бераҳмии махсус ӯро ба ҳалокат расониданд. сипас ба хотири пинҳон намудани изи ҷинояташон ҷисми ҷавондухтарро дар чуқурӣ тақрибан 50 метр пинҳон карданд. тибқи нишондоди номбурдагон ҳангоми кофтуков аз чуқурии мазкур дар баробари ҷасади марҳум Ҳайдарова Замирамоҳ ҷасади дигаре низ пайдо гардид ки номбурда Шаҳрванд Меҳрафрӯзи Холмирзо соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи ноҳияи Исмоили Сомонӣ деҳаи Алхитой мебошад. номбурда низ аз моҳи апрели соли 2020 ҳамчун шахси бедарак гардида дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дошт. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки дуюмин ҷинояти кушторро Шаҳрванд Раупов Саъдулло содир намудааст. номбурда ҳангоми ба фаъолияти мусофиркашонӣ машғул шудан дар гардиши деҳаи Харангон марҳум Меҳрафрӯзи Холмирзоро ба автомашинаи шахсии худ савор намуда мавриди латукӯб қарор додааст. аз ҳолати беҳушӣ ва оҷизии ҷавондухтар истифода бурда ба воситаи автомашинаи худ ба макони қаблӣ яъне теппаи деҳаи Харангон бурда бо бераҳмии махсус номбурдаро ба ҳалокат расонидааст. гумонбаршаванда Раупов Саъдулло бо гумони он ки ин амали содир намудаш аз назарҳо пинҳон мемонад, ҷасади марҳум Меҳрафрӯзи Холмирзоро низ дар макони қаблӣ пинҳон кардааст. вобаста ба ҳолатҳои мазкур аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе нисбати Раупов Саъдулло ва Сафаров Дониёр бо моддаи 104 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда пурра ва ҳамаҷониба мавриди тафтиш қарор гирифт. дар ҷараёни баррасӣ ва мурофиаҳои додгоҳӣ ваҷҳҳои дар парвандаи ҷиноятии мазкур дарҷ гардида ба пуррагӣ исботи худро ёфта судшавандагон Раупов Саъдулло ва Сафаров Дониёр дар ҷинояти одамкушии гунаҳкор дониста шуданд. вобаста ба ин суд нисбати ҳар кадоме ҳукмҳои дахлдорро содир намуд. Сафаров Дониёр Каримович дар содир намудани ҷиноят бо моддаҳои 104 қисми 2 бандҳои ВЗ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда ва ӯ бо ҳамин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтани асосозӣ ба муддати 22 сол бо адои ҷазо дар калони ислоҳи дорои низомаш сахт таъин карда шавад. Раупов Саъдулло Абдуллоевич бо моддаи 104 қисми 2 бандҳои ВЗП кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда
ба ӯ бо ҳамин модда ҷазо дар намуди як умра аз озодӣ маҳрум сохтан бо адои ҷазо дар калони ислоҳии низомаш махсус таъин карда шавад. рӯзи 9 декабри соли ҷорӣ ҷасади марди 64-солаи сокини ноҳияи Кушониён бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардид. дар натиҷаи бурдани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия Шаҳрванд Султонмуродов Маҳмад ҳамчун гумонбар боздошт карда шуд. номурда дар ҳолати мастӣ ҷинояти одамкуширо содир намудааст. офоқи Қодириён ин ҷиноятро шарҳ медиҳад. аз меъёр зиёд истифода намудани нӯшокиҳои спиртӣ барои инсон зараровар буда дар бисёри ҳолатҳо ба содир намудани кирдорҳои хилофи қонун оварда мерасонад. далели ин гуфтаҳо куштори бираҳмонаи як нафар мард дар ноҳияи Кушониён мебошад ки аз ҷониби ҳамдиҳаи худ дар пайи муноқиша ба ҳалокат расонида шуд. рӯзи 9 декабри соли равон ҷасади марди 64-солаи сокини деҳаи Истиқлоли ноҳияи мазкур бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт карда шуд. зимни гузаронидани чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Кушониён ва прокуратураи ноҳияи мазкур муайян карда шуд ки ин нафар Султонмуродов Маҳмад соли таваллудаш 1956 сокини деҳаи Истиқлоли ноҳияи мазкур аст ки санаи 8 декабри соли равон бо Турди Алиф Холмурод ҳам деҳаи худ дар ҳолати мастӣ байнашон муноқиша сар мезанад. Турди Алиф Холмурод бо мақсади баргардонидани фонуси дастиаш ки гӯё марҳум Султонмуродов фонусро аз хонааш дуздидааст ба манзили истиқомати номбурда омада аз сабаби муноқишаи ба миён омада дар ғазаб мешавад ва ба корди хоҷагӣ як маротиба ба гардани ӯ мезанад. дар натиҷа номбурда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. вобаста ба ин ҳолат нисбати гумонбаршаванда Турди Алиф Холмурод дар прокуратураи ноҳияи Кушониён парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. аз ҳад зиёд истеъмол намудани машруботи спиртӣ дар бисёр маврид боиси содир намудани ҷиноят мегардад. як нафар сокини 37-солаи шаҳри Душанбе дар ҳолати мастӣ бо як нафар сокини пойтахт муноқиша кардаву ӯро мавриди латукуб қарор додааст ки дар натиҷа ҷабрида дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Сироҷдини Шакурӣ вобаста ба ин ҷинояти одамкушӣ гузориш омода кардааст. ҳар кирдореро подошест дер ва ё зуд нафарони ҷиноятпеша дар назди қонун ҷавоб хоҳанд гуфт. ин чеҳрае ки шумо дар навор мебинед Шаҳрванд Набиҷанов Азамат соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Алишер Навоӣ мебошад ки барои содир намудани ҷинояти одамкушӣ гунаҳгор дониста шуда ахиран дар натиҷаи фаъолияти пурсамари прокуратураи ноҳияи Сино номбурда дастгир гардида ҷинояти содир намудааш бо далелҳо исботи худро ёфтаанд. мавриди зикр аст ки номбурда пайваста ба нӯшидани машруботи спиртӣ машғул буда зиндагонии танҳоиро пеша намудааст. чуноне зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян гардид номбурда моҳи июли соли 2019 тақрибан соати 4 субҳ ҳангоми дар кӯчаи Алишер Навоӣ ба гашту гузор машғул шудан бо сабабҳои ночизе бо марҳум Шаҳрванд Мақсудов Ҳикматулло соли таваллудаш 1967 муноқишаи лафзӣ намуданд. дар заминаи баланд гаштани хусумату бадбинӣ айбдоршаванда Азамат Набиҷанов ба воситаи занҷири сагаш ки дар дасташ тоб дода буд номбурдаро мавриди лату кӯб қарор дода бо як бераҳмӣ ӯро ба ҳалокат расонидааст. Саъати 4 саҳар кор рафтеста будам ва пеши ресторани имени Сино болотар гузаштеста будем. Як рай калон гузаштем, дуюм райда ва Мақсудов ва пишти ма рафтеста буд. Маст буд. Рафтеста буд ба ма осёса рафтем ва осёса пеш рафтем ва пиштиш. Осёса рафтем ба пеш тинкида истодум ма. Гуфтам буз гара бура ба ма бихезим бурам. Нигоҳ кардам ки чӣ қадар хам мешавад, пеш саг мебирад. Санга мегӯяд сини саг ақва мекунад мезанад. ва нигоҳ кунам ки соҳиби саг мебиёяд пешаш ҳардушон ҷанг мешавад сикити тоҷикити ақва мекунад. ва нигоҳ кардам ки ҳамун занҷиқти задаша якта задаш ма таъсир гирифту рафтум. воқеан як лаҳзаи хашму ғазаб боиси аз ҳаёт маҳрум гаштани нафаре ва пушти панҷараи маҳбас равона гаштани нафари дигаре шуд. вобаста ба ин айни замон нисбати айбдоршаванда Азамат Набиҷанов бо модда 104 қисми 1 яъне одамкушӣ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.
фидали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хубҷамъ инвест воқеъ дар шаҳри бухтар ҳадафи дуздон қарор гирифт. милисияи шаҳри бухтар барои ошкор намудани ҷинояти дуздӣ фаъолияти оперативиро ба роҳ монда ахиран ҷинояти мазкурро ошкор намуданд. гузориши навбатӣ оиди чапдастии як гурӯҳ гумонбарон омода шудааст. ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри бохтар зимнӣ бурдани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муяссар гардид ки 5 нафар аз сокинони шаҳри душанбе ва ноҳияи рӯдакиро ки даст ба дуздии 613,992 сомонии филиали ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хубҷамъ инвест воқеъ дар шаҳри бохтар задаанд дастгир намоянд. ҷинояти мазкурро шаҳрвандон шоеф алишер соли таваллудаш 1994 сокини ноҳияи рӯдакӣ, баротов сафаралӣ соли таваллудаш 1995, розиқов муродалӣ соли таваллудаш 1987, мирҷамолов диловар соли таваллудаш 1984 ва ташрипов идрис соли таваллудаш 1999 ки сокинони шаҳри душанбе мебошанд содир намуданд. зимни пурсиши гумонбаршудагон маълум шуд ки мирҷамолов диловар худ корманди ширкати мазкур буда саркардаи ҷинояти дуздӣ аст. бо маслиҳати пешакӣ тариқи пинҳонӣ ба хотири тасарруф намудани маблағҳои пулии ширкат калиди сандуқчаи оҳанӣ яъне сейфро ба ҳаммаслаконаш ки чанд муддат нақшаи ҷинояти дуздии маблағҳоро кашида буданд медиҳад. сипас барои амалӣ намудани ниятҳои ғаразнокашон тибқи маслиҳати пешакӣ шаҳрвандон шоеф ва баротов тариқи калиди дар даст доштаашон аз фурсати барояшон муносиб ва набудани атрофиён истифода намуда ғайриқонунӣ вориди коргоҳи ширкат мегарданд ва маблағҳои пулӣ ба ширкат тааллуқ доштаро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд. дар содир намудани ин ҷиноят розиқов ва ташрипов низ ба онҳо ҳамроҳӣ карданд. баъд аз дастгир шудани нафарони гумонбар қисме аз маблағҳои рабудашуда ҳамчун далели шаҳид дарёфту мусодира карда шуданд. ба даст афтодани гумонбаршудагон гувоҳи он аст ки парда аз рӯи ҳама гуна ҷиноят бардошта шуда ҷинояткорон беҷазо намемонанд. дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри бохтар нисбати ин нафарон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. кормандони милитсияи ноҳияи 5 як нафар занро барои дуздии 40,000 сомонӣ дастгир намуданд. ҳамкорамон офоқи қодириён вобаста ба чапдастии ин зан гузориш омода кардааст. зан модар ҳамеша чун рамзи покӣ ва мушфиқу меҳрубон шинохта шуда чароғи хонадон ба шумор меравад ва раҳнамову ҳидоятгар аст. мутаассифона баъзе аз занону духтарон қадру эҳтироми худро назди ҷомеа паст карда даст ба кирдорҳои ҷиноятӣ мезананд ки зиёд нигаронкунанда аст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 зимни пешбурди корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар асоси аризаи сокини ноҳияи мазкур мирзоев оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани маблағҳои пулиаш ба миқдори 40,000 сомонӣ як нафар зан сокини ноҳияи мазкурро ҳамчун гумонбари ин ҷиноят муайян ва дастгир намуданд. муайян карда шуд ки маблағҳои пулӣ на аз ҷониби шахсони бегона балки келини ин хонадон аз хонаи падаршавҳараш тасарруф шуданд. ноилаи тағоимурод соли таваллудаш 1998 сокини ҷамоати деҳоти озодагон модари 2 фарзанди ноболиғ аз фурсати ба худ муносиб аз набудани хусуру хуштоманаш истифода намуда вориди манзили истиқомати онҳо мегардад ва аз дохили сандуқи чӯбин дар 3 маврид маблағҳои пулии пасандози оиларо тасарруф менамояд. ном бурда маблағҳои тасарруф намудаашро ба манфиати шахсияш сарф намуда бо ин кирдори қасдонаи худ ба ҷабрдида зарари ҷиддӣ расонидааст. аз хонаи хусуру хуштоманам сумҳое ки барои рӯзгор истифода мебурдам гирифтам. айни ҳол бо шавҳарам ва хусуру хуштоманам зиндагӣ надорам. аз коре кардам пушаймон ҳастам. дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 парвандаи ҷиноятӣ нисбати ноилаи тағоимурод бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. кормандони милитсияи пойтахт дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ боз як нафар сокини шаҳри душанберо барои ба муомилот баровардани беш аз 40,000 маводҳои пиротехникӣ боздошт намуданд. гузориши навбатӣ дар ин хусус.
номвобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ ҷиҳати пешгирии истифодабарӣ ва муомилоти ғайриқонунии маводҳои пиротехникӣ ҳамону шаҳрвандону тоҷироне ҳастанд ки ба хотири ба даст овардани манфиат талаботи қонунгузориро сарфи назар намуда ба фурӯши воситаҳои тарфгарӣ машғул мешаванд. ин амали онҳо боиси паҳн гаштани маводҳои пиротехникӣ ва истифодаи бемавриди он боиси халалдор гаштани фазои оромии ҷомеа мегардад. аз ҷумла ҳафтаи сипаришуда кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи шомансур дар натиҷаи пешбурди як қатори чорабинои оперативии санҷишӣ шарманд бобоев Насим соли таваллудаш 1999 сокини шаҳри Душанберо бо гумони муомилати ғайриқонунии маводҳои пиротехникӣ дастгир намуданд. зимни кофтуко аз номбурда дар маҷмӯъ 96 қуттии маводҳои пиротехникии нави Трения дарёфту мусодира карда шуданд ки дар маҷмӯъ 43200 донаро ташкил медиҳанд. воқеан бемаврид истифодабарии чунин маводҳои таркарда дар рӯзҳои ҷашни соли нави мелодӣ боиси халалдор гаштани осоиштагии шаҳрвандон ва расонидани таъсири манфӣ ба беморону кӯҳансолон мегардад. аз ин лиҳоз мувофиқи қонунгузории кишвар истифодабарӣ ва муомилоти он манъ гардидааст. вобаста ба ин нисбати гумонбар тибқи талаботи модда 199 илова 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишот дар ин самт ҷараён дорад. зимни дори намудани чорабиниҳои мақсаднок аз тарафи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи восеъ муайян гашт ки дар дукони соҳибкор Одинаи Сафаралӣ ки ба пухту пази кулчақанд машғул мебошад масрафшавии барзиёди нерӯи барқ ҷой дорад. ҳамзамон дар дукони нонпазии соҳибкор Мирзоев Хуршед ҳолати ғайриқонунии нерӯи барқ ошкор гардид. мавриди қайд аст ки соҳибкор аз таҷҳизотҳои гармдиҳандаи баландшиддат барои пухтани нон фаровон истифода карда истодааст. илова бар ин талаботҳои бехатарӣ аз сӯхтор низ риоя намешаванд. кабели нуқулҳои барқӣ дар ҳолати хавфи сар задани сӯхтор қарор дорад. оиди ин ҳарду ҳолат нисбати соҳибкорон корҳои тафтишотӣ идома дорад. саҳми кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ дар пешгирӣ ва ошкор сохтани қонуншиканиҳо вобаста ба олами ҳайвоноту наботот назаррас аст. ҳафтаи равон кормандони ин неҳод як далели шикор ва интиқоли ғайриқонунии моҳиро ошкор намуданд. кормандони ин неҳод дар пайи дойр намудани чорабиниҳои мақсаднок як нафар сокини вилояти Суғдро боздошт намуданд ки ӯ беш аз 100 килограмм моҳиро ба шаҳри Душанбе интиқол додан мехост дар ин ҷо ба фурӯш бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст орад. ёдовар мешавем ки моҳиҳои мусодирашуда ба муассисаҳои давлатии марказии дастгири оила ва кӯдакии рақами 1 ва 2 шаҳри Душанбе дастрас карда шуданд. пайваста дар барномаҳои қаблӣ оиди мардумфиребӣ ва ба сеҳру ҷоду машғул гардани баъзе аз нафарони манфиатҷӯй гузориш омода намудаву пешниҳоди тамошобинон гардонида будем. мутаассифона ҳоло ҳам нафароне ёфт мешаванд ки ба чунин нафарони қаллоб бовар кардаву назди чунин авомфиребон мераванд. дар натиҷаи мушоҳида ва маълумотҳои оперативии кормандони раёсати огоҳонӣ ва пешгирӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ чеҳраи боз як нафар ҷодугар ошкор гардид. ин нафар шаҳрванд Наимова Зуҳро соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи кӯчаи Нусратуллои Махсуми пойтахт мебошад. мавриди қайд аст ки ӯ новобаста аз он ки дорои ягон маълумоти тиббӣ, динӣ ва ҳатто ҷамъиятӣ нест, ба хондани дуоҳои ғалат ва навиштани тумору таштоб машғул буда бо ин васила аз коррафтадагон ё ба истилоҳ мизоҷони худ маблағи калоне меситонад. ҳангоми ворид шудани кормандони раёсати мазкур ба манзили иҷора гирифтааш номбурда бо истифода аз карта, тухм, либосҳои таҳпӯши занона ва мардона ба сеҳргарӣ машғул буд. айни ҳол оиди ин қазия корҳои тафтишотӣ идома дорад. дар анҷоми барнома ба ҳар кадоми шумо рӯзгори хуш, саодату сарбаландӣ таманно намуда хоҳони онем ки дар кишвар ҳамеша амнияти сарҷамъӣ ва осоиштагии ҳукмфармо бошад. хайр.